салом алейкум дӯстони азиз, шахсоне ки ин наворо тамошо карда истодаед, хуш омадед ба канали ман. Имрӯз ман мехоҳам барои шумо як чизи бениҳоят муҳимро хотиррасон намоям. Сабаби асосии нарасидан ба мақсад, сабаби асосии орзуҳоро ба ҳақиқат табдил надодан ва сабаби асосии зиндагии мехосатонро барои худ насохтани шумо дар он аст ки шумо дар зиндагӣ сабр надоред. ҳама вақт дар ёд доред ки ҳеҷ ягон хушиҳои зиндагӣ дар ин рӯи олам барои мову шумо бе меҳнату заҳмати зиёд ба даст намеояд. Барои ҳамин ҳама вақт агар шумо хоҳед ки соҳиби натиҷаи олӣ бошед, шумо бояд ки аввалин дараҷа сабр дошта бошед. Ба мисоли деҳқоне ки кишт мекунад, ҳеҷ кас барои ӯ кафолат намедиҳад ки ана ҳамон маҳсулоте ки ӯ кишт кард мебарояд, аммо ӯ даст ба кору дил ба ёр аст. ӯ меҳнат мекунад, ӯ ҳаракат мекунад, ӯ он чизе ки коридааст об медиҳад, арақи ҷабин мерезад, бениҳоят меҳнат мекунад, бениҳоят кӯшишу заҳмат мекунад ва дар натиҷаи ана ҳамин меҳнату заҳматаш, дар ивази ана ҳамин меҳнату заҳматаш ӯ баъдан ҳосил ба даст мебиёрад. баъдан як чизи дигарро мехоҳам барои шумо хотиррасон кунам ки ғайр аз сабр доштан боз як чизи дигар низ муҳим аст. чӣ коре ки шумо дар зиндагӣ мекунед намекунед, агар шумо хоҳед ки ин кор барои шумо натиҷаи олӣ диҳад, ин корро аз сидқи дил анҷом диҳед. ин корро тавре анҷом диҳед ки то ҳол ягон шахсият ана ҳамин хел дар сатҳи баланд анҷом надода бошад. коратонро аз сидқи дил дӯст доред. ин бениҳоят муҳим аст. бисёре аз мо шумо ҳангоме ки як корро шурӯъ мекунем, мехоҳем ки ана ҳамин рӯз корро анҷом дода пагоҳ соҳиби натиҷа шавед, аммо ин хел намешавад. мою шумо бояд ки аввалин дараҷа сабр дошта бошем, баъдан коре ки мекунем аз сидқ кунем, баъдан кори худро дӯст дорем. ин бениҳоят муҳим аст. дар ёд дор, ин шахсияте ки дар мушкилиҳои зиёд қарор дорӣ, худованд ҳар яки мову шуморо дар имтиҳоноти зиндагӣ қарор додааст. ва агар ту хоҳӣ ки аз имрӯза дида хубтару беҳтар бошӣ, ту бояд ин имтиҳонотро паси сар карда тавонӣ бо баҳои аъло супорӣ. ин бениҳоят муҳим аст. баъдан боз як чизи дигарро мехоҳам барои шумо хотиррасон шавам ки агар шумо хоҳед ки дар зиндагӣ соҳиби он чизе шавед ки то ҳол надоред, шумо бояд он корҳоеро анҷом диҳед ки то ҳол намекунед. масалан ман барои шумо як чандта мисол мебиёрам. 90% мардуми тамоми рӯи дунё китоб намехонанд. китоб хондан метавонад ки одамро миллионер кунад. ҳатман ба шумо ман тавсия медиҳам ки китоб хонед. шумо дар кадом соҳае ки кор ва фаъолият мекунед, агар шумо хоҳед ки ана ҳамин соҳа ба даромади шумо дар сатҳи баланд равад, шумо бояд ки ана ҳамин соҳатон ба профессионали кори худ шавед. бениҳоят хуб ана ҳамин кори худро омӯзед ва аз дигарон дида корро хубтару беҳтар анҷом диҳед. як сирри асосии натиҷаи олиро дар ҷои коратон барои шумо ман мехоҳам хотиррасон кунам. ин аст ки ҳангоме ки шумо кор мекунед, се қонуни асосиро иҷро намоед. якум, барвақт ба кор биёед. чихеле ки ҳама дар ана ҳамон вақту соат ба кор мебиёянд, шумо кӯшиш кунед ки барвақттар ба кор биёед. дуюм, дар кор зиёдтар аз дигарон дида кор кунед. дар вақтҳои наҳорӣ, дар вақтҳое ки шумо бояд ки ягон чиз хӯред ё ин ки бо ягон кас суҳбат намоед, вақт гузаронед дар вақти кориятон, ин корҳоро як тараф монед. шумо бисёртар кӯшиш намоед ки дар ан ҳамин вақтҳо, дар вақти корӣ фикру ақида ва ҳамаи қуввати хешро дар кор диҳед. ва сеюм қонун ин аст ки аз ҳама ба дида дертар шумо аз кор бароед. ана ҳамин се қонун шуморо ёрдам медиҳад ки дар чӣ коре ки бошад шумо намекунед, пешравӣ кунеду муваффақ шавед. барои чӣ? барои он ки тамоми шахсони муваффақи рӯи дунё, ана ҳамон 5% шахсоне ки дар дунё муваффақ шудаанд, онҳо дар як ҳафта 70 соат кор мекунанд. аз шахсони оддӣ дар як ҳафта 32 соат кор мекунанд ки аз ана ҳамин 32 соат вақти корияшон агар оддӣ карда барои шумо фаҳмонем, 16 соаташро хуб ба кор машғул ҳастанд. дигар вақтҳо фақат вақт гузаронӣ мекунанд дар ҷои кор. барои ҳамин
ҳама вақт дар ёд доред ки натиҷаи олӣ ба даст овардан шумо хоҳед, шумо бояд ки сабр дошта бошед, шумо бояд ки аз сидқ коратонро анҷом диҳед ва шумо бояд ки коре ки мекунед дӯст доред. аз ҳама сирри расидан муваффақият дар кор ин будааст ки барвақт мебиёем, аз дигарон ба дида зиёд кор мекунем ва аз ҳама да дида дер аз кор мебароем. ин бениҳоят муҳим аст. саломат бошед дӯстони азиз. агар ин навор барои шумо писанд омада бошад, ба дӯстонатон равон кунед, ба канали мо обуна шавед, моро дастгирӣ кунед, чунки дастгирии шумо ин пешравии мо ва наворҳои нав ба нав баровардани мост. дӯстони азиз, саломат бошед.